Сипос ва ташаккур ба ҳамаи бародарон, ки дар ин гирдиҳамоӣ эътироз ба хотири як ҳамватан, як бародар, як аъзои ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 якҷо омадем. Аз номи худ ва аз номи ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24, тамоми бародароне, ки аз дуру аз дуру наздик омадем, сипос ва ташаккур. Дастатон дард накунад. Умедворам, ки заҳматҳои шумо, ки аз роҳҳои дур омадем, як сабаб мешавад, ки он бародаре, ки имрӯз дар зери кампи муҳоҷират қарор дорад, кампи Дафта, худо кунад, ки дар кӯтоҳтарин фурсат озод шаванд ва дар байни мо шумо бошанд. Албатта, ҳадаф аз омадани мо дар ин гирдиҳамоӣ аввалан расондани пайғоми худ ба ҳукумати Олмон ва дафтари муҳоҷирати Олмон аст, ки шумо нафареро имрӯз боздошт кардем ва, худо накарда, агар ба ватанаш равон мекунед, мутмаин бошем, ки дар ин ҷо болои